Салому алейкум дӯстони азиз, созаи нағзаин саломатиё хубай духтаракҳои хушрӯ ина бисёриё паплинои туркира пирсидан марҳамат омадагияи хушрӯгиро як бор бинен. Ина ай пеш хушрӯ карда нишон додестам барш вая зиёдай хулас ина нигоҳ кунед чихе хушрӯ якм сорт 200 сомон як либос шай духтарако бисёри бад пирсида будан ина ми ранг тамом шудагӣ буда ина омадагияи духтаро аз и боя ранги дигашам аст ай сафед барои модаротон мегирен 3-4 ранг аям гилмайда ҳозир нишон метиҳем тамошобино марамат метавонед муроҷиат кунен дар ва как шумо да мефаҳмонанд доставка мекунанд рақамо ҳастай дар рӯи экран ина и гилчамайдаи дигариша диден чихе хушрӯай ира бинен ғавсиша бинен паплинои оригинали Туркия турецкиам хеле медонен сифат дора мана сифатои олиш тамошобино оригиналш 200 сомон як либосш ино 250 кам нестан лекин ҳозир шумо метавонед ки 200 сомони як либосша харидорӣ кунед ина митсвечам нишон тен ина нигоҳ куненда ин рангшам беҳад ранги хушрӯай ай ҳастаям бо мана тамошобино диден чихе фасонакай ай пеш бо аҷоибай расветкаш марамат барои хутон мегирен барои модаротон мегирен ҳатман аз анами паплинои туркӣ дархост кунен дар бурда шумо дар расонанд беҳад сифаташ хубай шушта мепӯшен ҳичи намеша нигоҳ кунен ҳам ғавсай ҳам хушрӯаи паплин мана беҳтаринай хулоса интихоб кунен качествои зуруш як либосаш 200 сомон да ёдтон боша ман аввор доштам паплинои туркӣ мисол арзонтаракош баи бо сифатошон дига хеле охи мана марамат аз сифати нағзш хоҳен анами сорти беҳтарин шай аз анамин модел гиренда раҳмат мегӯен духтаро барое ки беҳад сифаташ нағзай диден инаи бо цвети хакиш иям хушрӯай киртада бо фасони бад меброя ина як либосш яъне 3 метрш 200 сомон марамат метавонен бо интихоб кунен ана инамучам ҳастай диден духтарако инамучам фасон бирюзовый цветая аҷоиб хушрӯ гила бинен хушрӯгиша тамошобино чихе гили фасонай ай бо ягон расветка аста фиолетовишам аста аҳо ина и дигар расветкам дора ҳозир цветча нишон додум ку диден и ҳамун цветай мана беҳтарин сифати олиш бо нархи дастрас паплина бурдан бо хутонай пеш мебинен мефаҳмен духтаро ки чихе сифаташ хушрӯай мана марамад ина фиолетовишам бинен чихе фасонай фиолетовишам мана як либосш 200 сомон духтаракои хушрӯ интихоб кунен дар ва как шумо да доставка мекунанд ана баъд бо ҳозир дига глоям ҳаст нишон метиҳем бинен глора ина и цветчам хушрӯай серичам кабучаи хеле серияй хулас мана беҳтаринай бенигин паплини туркӣ бисёр мепурсанд марамат хоҳиши шуморо иҷро кардем паплинои туркиро айни замон шумо да навор гирифтестем духтарако нигоҳ кунед анаи гил бо фасони бадай и 210 сомонай бо касе ки опт мегира арзон меша нигоҳ кунед 210 сомон фасониша бинен ай ҳозир кабучам астай бо я ранг дигашам дора ба фикрам хулоса ҳозир нишон метиҳем бинен шахсан ман ай гирифтагим хушрӯай духтаро марамат метавонен интихоб кунен баъд оранҷиви мода шидагӣ буда ёдтон боша хушрӯай исолам мода дай ана кабутуш тамошобино марамат и кабучам ай пеш фасонай киртада воимай бад меброя хушрӯи бад меброя киртада ира бинен охи чихе фасонакай маҳқултон мешава мана ғавси фасони хушрӯ и гулш бо гули випай гуфти гапо марамат 210 сомон угулш дигарош 200 сомони тамошобино кадомеша мегирен инай гилам бинен чихе хушрӯ иам 200 сомоная ҳеч 200 сомонашай диден духтаро диден чихе хушрӯчаяй не ёша озӣ накардем ана баъд инаи гила нигоҳ кунен тамошобинони азиз и 200 ма ё 210 ма анаиам 200 сомонай тамошобино вай гила бинени қа хушрӯай комбахт гилакай тамошобино мана марҳамат мана и цветчам фасон ина кадомеш дар корай тамошобинони азиз интихоб кунен дар ва как анамиам аҷоиботай тамошобино барои модаро варианти беҳтарин хоҳен ки модаротон роҳат кунанд паплини фасон пӯшанд ҳатман аз ами туркиё якта гирен духтаро пушаймон намешен и ҳамун 210 машая и цвети дигаш хулоса тамошобинони азиз кадомеша ки интихоб мекунен ина ҳозир мо навор кардем нишон додем аз рӯи навор интихоб кунен скриншот карда партоен дар ва как доставкатон мекунанд